Бародару салом алейкум. Назми плитай пуфк накомад. Интересниш медони чияй? Ина лоюша бини ҳами дар недавн аму тарафои роми доварзо амусна сел зада буд ку тоба кадам. Ана ҳами мисол ҳами печка ҳаму таи сел да. Соҳибиш мега ки ҳами подвале ки паҳмиш ана паҳми баландиш мисол висаташ ана 3 метр паҳми дошт. Бо паҳмиш 3 метр буд. Ҳами полни рост пари лой шид. Инам плита мега мисол даҳамуҷа зада буд ина лоёш. Гирифтем хай мега тоза кадем ҳози ҳами гармӣ наметия ханакӣ метия бародару. Ина ҳами плитае ки мисол дар ҳаму лоё дар ҳаму село иштирок кадагия. Ина назди мо мисол ҳами ремонт овардем мега хай шуштем тозаш кадем.